бо салом ба якояки шумо бинандагони бениҳоят азиз, умедворам хубу хуш ва сиҳату саломатед. Шаълои Гулхоҷа ҳастам бо хабарои тоза дар хизмататон. Ҳар рӯз дар ҳамин вақт, яъне соати бо Прага 10, дар Москав 12 ва дар Душанбе 14. Хуб, акнун аз хабарҳо мегӯям, як боғчаи кӯдакона дар шаҳри Бохтар ба коми оташ рафтааст. Сабабҳои ин ҳодиса то кунун маълум нест. Як масъули идораи оташнишонии вилояти Хатлон гуфт ки сӯхтор субҳи имрӯз сар задааст. Ҳанӯз маълум нест ки ҳангоми сӯхтор кӯдакон он ҷо буданд ё не. Ба гуфтаи манбаъ, ошёна якум ва дуввуми кӯдакистон оташ гирифтааст. Дар бораи хисорот ва талафоти оташсӯзӣ хабари расмӣ нест. Дар наворҳои видеое ки корбарон ба Радиои Озодӣ фиристоданд, дида мешавад ки оташ дар ошёнаи дуввум ва боми кӯдакистон аланга мезанад ва кормандони интизомӣ дар ҷои сӯхтор ҳузур доранд. шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ҳисор Маҳмурод Одинаев муовини раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистонро таҳти ҷустуҷӯ қарор додааст. маъмурони милиса мегӯянд, ӯ 5 рӯзи пеш барои суолу ҷавоб дар бораи амалҳои писараш ба шӯъба даъват шуда буд, аммо ҳозир нашуд. пайвандонаш мегӯянд, ӯ 4 рӯз боз бедарак аст ва дар бораи дар куҷо буданаш чизе намедонанд. Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсии тоҷик, созмони мустақар дар Лаҳистон рӯзи 24 ноябр дар баёнияе иддао кард ки Одинаев рабуда шудааст ва дар як макони номаълум нигаҳдорӣ мешавад. мақомот ба ин иддао вокуниш накарданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 24 ноябр хабар дод ки ба зидди шайх Муслиҳиддин Ризоев, писари Маҳмурод Одинаев, бар асоси моддаи авбошӣ парванда кушоданд. ӯро дар занозанӣ дар як тарабхонаи Ҳисор муттаҳам медонанд. ҳодиса бошад моҳи октябри имсол рух дода буд. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон барои ширкат дар форуми 13-уми ҳамкории Осиёи марказӣ бо Ҷумҳурии Корея бо сафари расмӣ ба Корея рафтааст. дар ин форум вазири корҳои хориҷии Кореяи Ҷанубӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ хостааст ки дар пешбурди муколама бо Кореяи Шимолӣ кӯмак кунанд. имрӯз аснои суханронӣ дар форуми 13-ум бахшида ба рушди ҳамкориҳои Ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ ва Осиёи марказӣ, вазири корҳои хориҷии Кореяи Ҷанубӣ Кант Гюён суханронӣ намуд. хабаргузориҳо аз Сеул гузориш медиҳанд ки феълан ба қавли мансабдори Кореяи Ҷанубӣ музокироти Сеул ва Пхеньян бо бунбаст мувоҷеҳ мебошад, вале Кореяи Ҷанубӣ тасмим дорад ба таври қотиёна хавфи ҷанг ва тавсияи аслиҳаи ҳаставӣ дар нимҷазираи Кореяро аз байн баранд. дар ин нишаст ки дар пойтахти Кореяи Ҷанубӣ ҷараён дорад, дипломатҳои баландпояи Ӯзбекистон, Қазоқистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Қирғизистон иштирок доранд. сафорати Ӯзбекистон дар Русия пойгоҳи интернетиро барои муҳоҷирони меҳнатӣ ва корфармоёни рус бо номи «Узҷобс.ру» ба кор андохтааст. ба қавли сафорат, ҳадаф аз ин иқдом кӯмак ба муҳоҷирони дар Русия буда барои пайдо кардани кор дар корхонаву ширкатҳои русӣ мебошад. дар вебсайт ҷойҳои холии корӣ, шароит ва маош навишта мешавад ки ёфтани машғулияти муносибро барои шаҳрвандон осон мекунад. дар айни замон сафорати Тоҷикистон дар Русия низ мегӯяд, тақрибан ҳамарӯза аз корхонаҳои мухталифи ин кишвар дархости қабули муҳоҷирон ба корро мегиранд. чунин раванд моҳҳои охир зиёд шудааст, зеро бинобар баста будани марзҳо муҳоҷирон ба Русия сафар карда наметавонанд ва биноан корхонаҳо дар ин кишвар ба мушкилоти норасоии кормандон рӯбарӯ шудаанд. дар ҳамин ҳол интизор меравад ки дар вилояти Томски Русия аз соли нав нархи патент барои муҳоҷирон зиёд карда шавад. гуфта мешавад ки дар соли 2021 шаҳрвандони хориҷӣ барои пайдо кардани ҳаққи кор дар вилояти Томск бояд 4317 рубл пардохт кунанд. ҳоло нархи патент 4193 рублро ташкил медиҳад. тибқи омори расмии соли ҷорӣ бо сабаби пандемия шумораи муҳоҷирон аз 13700 нафар то 4000 кас кам шудааст дар ин вилоят. ҳамчунин гирифтани патент 2 баробар коҳиш ёфта, даромад аз андоз ба 96 миллион рубл баробар гардидааст. дӯстони азиз, ҳоло бароятон дар бораи парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон ва баръакс маълумот медиҳам. тибқи ҷадвали қаблан таҳризӣ шуда, фардо 26 ноябр ширкати Somon Air аз 2 шаҳри Русия ба Душанбе парвоз мекунад. чун ҳамеша 3 парвоз аз Москав аст, як парвози дигар бошад аз Сургут ба пойтахти Тоҷикистон амалӣ мегардад. билетҳо озодона дар 15 нуқта ба фурӯш гузошта шуданд, ҳарчанд ба гуфтаи муҳоҷирон бо нархи дандоншикан. Somon Air расман нархро 37200 рубл эълон кардааст, вале муҳоҷирон мегӯянд барояшон билетҳоро аз 40000 рубл ба боло мефурӯшанд.
онҳое ки баръакс аз тоҷикистон ба русия сафар кардан мехоҳанд, нахустин парвози чартерии ширкати уральские авиалинии тариқи хатсайри душанбе Москав рӯзи 28 ноябр ба нақша гирифта шудааст. нархи билет барои ин парвоз 9800 сомонӣ ва ё $868 мебошад. парвози чартерӣ аз душанбе ба Самара рӯзи 1 декабр амалӣ мегардад. арзиши билет бошад 7400 сомонӣ таъин гардидааст. бинандагони азиз, ҳамарӯза аз 10 нафари шумо ба чунин мазмун суол мегирам: киҳо метавонанд тариқи парвозҳои чартерӣ аз тоҷикистон ба русия парвоз кунанд? ин парвозҳо асосан барои шаҳрвандони русия аст, вале 5 гурӯҳи одамони дигар ҳам метавонанд аз тоҷикистон ба русия бираванд. бо диққат бошед, ман бо тафсил барои шумо мегӯям. якум, агар шумо ВНЖ дошта бошед, вале дар хотир бидоред, агар шумо баъди 16 марти имсол ба тоҷикистон омадед, тариқи парвози чартерӣ ба русия рафта наметавонед. аммо онҳое ки ВНЖ доранд ва аз ин пештар омада буданд, бе мушкилот баргашта метавонанд. дуввум, нафароне ки ширкаткунандаи барномаи давлатии переселение ҳастанд ва ҳамчунин аъзои оилаи онҳо ба парвозҳои чартерӣ аз тоҷикистон ба русия роҳ дода мешавад. сеюм, агар шумо ҳамсар, фарзанд ва ё падару модари шаҳрванди русия ҳастед, бояд дар ин бора ҳуҷҷати тасдиқкунандаро пешниҳод кунед. дар ин ҳолат сафари шумо ба русия иҷозат аст. чорум, шумо беморед ва бояд барои табобат ба русия биравед. талаботи асосӣ ин аст ки ҳуҷҷатҳои заруриро дар ин бора вазорати тандурустии русия тасдиқ карда бошад. дар ин сурат барои сафар ба русия имконият доред. ва панҷум, агар хеши наздики шумо, аз ҷумла ҳамсар, волидайн ва ё фарзандатон дар русия бемор аст ва шумо бояд ӯро парасторӣ кунед. сафари шумо аз тоҷикистон ба русия бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ дар ин маврид мумкин мебошад. дӯстони азиз, агар шумо ба ин 5 гурӯҳи одамон дохил намешавед, пас шуморо на тариқи парвози чартерӣ ва на тавассути кишварҳои сеюму транзитӣ мисли Туркияву Дубай ба русия роҳ намедиҳанд. умедворам ман тавонистам ба суоли шумо ба таври конкретӣ ҷавоб бидиҳам. бинандагони азиз, эҳтимол меравад ки байни тоҷикистон ва миср рафтуомади ҳавоӣ роҳандозӣ шавад. ин мавзӯъ рӯзи 23 ноябр дар мулоқоти сафири тоҷикистон дар миср бо вазири саёҳат ва осори ин кишвар матраҳ шудааст. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон мегӯяд, дар ин вохӯрӣ масоили ҳамкорӣ дар бахши сайёҳӣ, омӯзиши осори таърихиву фарҳангӣ ва осорхонадорӣ баррасӣ шуданд. аз ҷумла зикр гардид ки хатсайри ҳавоии душанбе, шарму шайх ва давраҳои кӯтоҳмуддати бозомӯзӣ дар миср барои кормандони туризм ва осорхонадории тоҷикистон бояд аз нав ба роҳ монда шавад. як марди 27 сола сокини ноҳияи Спитамини вилояти Суғд ба сабаби номаълум ба чойи умқаш 12 метр сарозир шудааст. бино ба гузориши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, ин ҳодиса бегоҳи рӯзи 23 ноябр дар қаламрави ҷамоати Турсун Улҷабоеви ноҳияи ёдшуда рух додааст. дастаи наҷотдиҳандагон аз қаъри чӯ ҷасади мардро берун кашиданд. вай аз захми расида ба сар ва дигар аъзои баданаш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ҷасад ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар Спитамин супурда шуд. ҷузъиёти афтодани мард ба чӯ маълум нест. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қазияро таҳқиқ мекунанд. раҳбарияти вазорати тандурустӣ шахсан беморхонаҳои шаҳри Душанберо тафтиш мекунанд. бо ҳадафи аз наздик шинос шудан бо вазъи беморхонаҳо ва марказҳои саломатии шаҳру кишвар гаштҳои рӯзона ва шабона роҳандозӣ шудааст. вазири тандурустӣ аллакай аз маркази тиббии шаҳри рақами 1 шаҳри Душанбе ва муовини ӯ аз таваллудхонаҳои пойтахт дидан кардаву барои рафъи мушкилоти мавҷуда ба масъулин супориш доданд. ба қавли вазорат, зимни мулоқот бо худи беморон ва наздикони онҳо вобаста ба хизматрасонии тиббӣ суҳбатҳо шудааст. хуб, бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат бароятон аз қурби асъори хориҷӣ мегӯям. қурби рубли русӣ ки аз ҷониби Бонки миллии Тоҷикистон муайян мегардад мисли дирӯз аст, яъне 1000 рубли русӣ бар ивази 148 сомонӣ фурӯхта мешавад. $1 амрикоӣ бошад 11 сомониву 30 дирам арзиш дорад. хуб, бинандагони азиз, ин чанд хабари тозае буд ки ман барои шумо дар сатҳи хати хабарҳо гуфтам. бо хабарҳои аз ин бештар ҳамаи шумо азизонро дар бахши мустақими барномаи хабарӣ بعد از 3 ساعت منتظرم. سپاس که ما رو تماشا میکنید. خود رو احتیاط کنید و روزی با برار داشته باشید.